салом бинандагони азиз, сархати хабарҳои радиои озодӣ аст. дар ин барнома чунин хабарҳоро дорем. Рустами Эмомалӣ, раиси маҷлиси миллӣ ба васфи падараш президенти Тоҷикистон мақолае чоп кардааст. суқути мушак дар хоки Полша таҳқиқ мешавад. Дастаҳои мунтахаби Тоҷикистону Русия ба бозии дӯстонаи нахустин омода мешаванд. Хабарҳои дигарро ҳам дорем. Рустами Эмомалӣ, раиси маҷлиси миллӣ ва фарзанди раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон дар як мақолае дар бораи падараш ӯро ҳамчун абармарди дунёи сиёсат номида ва гуфтааст ба шарофати ӯ давлати тоҷикон аз вартаи нобудӣ наҷот ёфт. манзури ӯ сулҳи Тоҷикистон пас аз ҷанги дохилии солҳои 92-97 аст, аммо тарафи дигари ин сулҳ нирӯҳои оппозитсияи тоҷик таҳти сарварии Саид Абдуллоҳи Нурӣ дар чунин маврид ёд кардан намешавад. дар ин мақола доир ба иҷлосии 16-уми шӯрои олӣ ки 30 сол пеш Эмомалӣ Раҳмонро ба қудрат расонд омадааст, ӯ сулҳу оромиро ба кишвар бозгардонд ва миллати тоҷикро аз нав муттаҳид намуда давлати тоҷиконро аз вартаи нобудӣ наҷот дод. мақолаи Рустами Эмомалиро нашрияи Садои мардум минбари расмии парлумони Тоҷикистон ҳамин ҳафта нашр кардааст. Эмомалӣ Раҳмон соли 1992 дар замони ҷанги дохилии Тоҷикистон раиси шӯрои олӣ интихоб шуд ва баъдан ба мақоми раисҷумҳур расид. аксари интихоботҳои Тоҷикистон дар давраи истиқлолияти он аз тарафи ниҳодҳои байналмилалӣ ношаффоф ва ғайри демократӣ унвон шуданд. соли 2016 бо баргузории як райпурсии баҳсбарангез ба Эмомалӣ Раҳмон унвони пешвои миллат ва ин ҳақро доданд ки метавонад бе ягон маҳдудият номзадиашро ба мақоми раиси ҷумҳур пешниҳод кунад. ҳукумати ӯро солҳои охир барои ривоҷ додани шахсиятпарастӣ, ба даст гирифтани тамоми шохаҳои давлат, таъини наздиконаш ба мақомҳои баланд ва саркӯби дигарандешону мухолифон ва маҳдуд намудани озодиҳои бунёдии инсон танқиди бисёр мекунанд. яъни замон бархе аз тарафдорон ва мухолифони ҳукумат дар шабакаҳои иҷтимоӣ ишора мекунанд ки мумкин аст Эмомалӣ Раҳмон ҳамин писараш Рустами Эмомалиро ки раиси шаҳри Душанбе низ ҳаст, вориси худ эълон кунад. худи Раҳмон дар ин бора чизе нагуфтааст. ҷо Байден раисҷумҳури Амрико гуфт шубҳа дорад мушаке ки ба қаламрави Лаҳистон афтода 2 нафарро кушт аз Русия партоб шуда бошад. ӯ гуфт шубҳа дар хатти ҳаракати мушак аст, вале ба ҳар сурат инро бояд таҳқиқ муайян кунад. ҷо Байден ки имрӯз дар ин бора дар ҷаласаи сарони кишварҳои ғарбӣ дар ҷазираи Бали Индонезӣ суҳбат мекард, гуфт ба Лаҳистон ё Полша дар таҳқиқи ҳодиса кӯмак мекунад. ҳукумати Лаҳистон гуфтааст мушак сохтаи Русия аст. ба навиштаи расонаҳои Лаҳистон дар натиҷаи суқути мушак дар деҳаи Прзеводов дар шарқи Лаҳистон 6 километр дуртар аз марзи Украина 2 нафар кушта шуданд. Русия хабарҳо дар бораи бархӯрдани мушаки русӣ ба Лаҳистонро рад кард ва онҳоро барангехтани ҳадафмандонаи иғво номид. азбаски Лаҳистон узви паймони НАТО аст, ҳақ дорад дар сурати ҳадафи ҳамла қарор гирифтан аз тарафи кишвари дигар аъзои паймонро ба муҳофизати худ даъват кунад. намояндагони Тоҷикистон дар қатори 15 кишвари дигар аз интихоботи президентии Қазоқистон назорат мекунанд. Нурлан Абдиров, раиси комиссиони марказии интихоботҳои Қазоқистон дар суҳбат бо Казинформ гуфтааст, дар миёни нозирони интихоботи президентии рӯзи 20 ноябр аксар мақомоти ҷумҳуриҳои Осиёи марказию собиқ шӯравӣ мебошанд. ин интихоботи пеш аз муҳлати президентӣ мебошад ва интизор меравад ки раҳбари кунунӣ Қосимҷомарт Тоқаев барои 7 соли дигар раиси ҷумҳур интихоб шавад. интихобот баъди тағйирот ба қонун дар бораи интихобот барпо мешавад ки ҳаққи танҳо як дафъа ба муҳлати 7 сол раҳбарӣ кардани як номзадро иҷоза медиҳад. интихоботҳои президентию парлумони Қазоқистон ки то соли 2019 раҳбариашро Нурсултон Назарбоев ба ӯҳда дошт, ҳеҷ гоҳ мутобиқ ба меъёрҳои демократӣ арзёбӣ нашудааст. соҳибкорону муштариёни бозори Кабудӣ дар шаҳри Алмато ки онро пойтахти тиҷорати Қазоқистон ҳам меноманд, ҳамарӯза имкон доранд худро чанд лаҳза гӯё дар Тоҷикистон эҳсос кунанд. дар як гӯшаи ин бозор
ҳамарӯза чандин навъи хӯрокҳои маъруфи тоҷикӣ таҳия мешаванд ва бӯю маззаи палаву қурутобу угуру ҳамаро пур мекунад. муассиси ин ошхона як бонуи тоҷик аст ки солҳои ҷанги шаҳрвандӣ ба Қазоқистон паноҳ ёфт ва баъд дар ҳаминҷо муқимӣ шуд. Это чайхана, это маленький кусочек Таджикистана. ин чойхона як пораи хурди тоҷикистон аст. барои он ки дар ин ҷо шуморо соҳибхонаи меҳрубон пешвоз мегирад, хӯрокҳои болаззат мепазад ва аз ҳама муҳим қалби бузург дорад. ӯ ҳамчун намояндаи мардуми тоҷикистон нишон медиҳад ки онҳо чӣ гуна меҳрубон ва меҳмоннавоз ҳастанд. Добром, гостеприимством и уважением. ва гузориши хабарнигорони радиои озодӣ аз ошхонаи гӯшаи аз Тоҷикистон имрӯз дар барномаи ахбори озодӣ 4 соат баъд тақдим мешавад. онро ҳатман тамошо кунед. имрӯз 16 ноябр дар варзишгоҳи марказии Душанбе дастаҳои мунтахаби футболи Тоҷикистону Русия қабл аз бозии дӯстона тамрин мекунанд. бозии бесобиқаи байни ду тим фардо 17 ноябр дар майдони марказии Душанбе барпо мешавад. таҳлилгарони футбол бозиро як ҳодисаи муҳими варзишӣ пеш аз ҳама барои Тоҷикистон меноманд, чун ин аввалин бозии дӯстонаи дастаҳои Тоҷикистону Русия хоҳад буд. далелаш ҳам дар он аст ки Русия ноилоҷ аст, чун баъди ҳуҷуми беасос ба Украина ва таҳти таҳримҳо қарор гирифтан варзишгарони Русия аз ҳаққи ширкат дар бозиҳои байналмилалӣ маҳрум шуданд. ҷоми ҷаҳонии футбол ки рӯзи якшанбе дар Қатар оғоз меёбад бе ширкати Русия мегузарад. ва ҳоло қурби асъор дар Бонки Миллии Тоҷикистон имрӯз 16 ноябр қурби 1000 рубли русӣ 164 сомонӣ таъин шудааст. доллари амрикоӣ ҳам мисли дирӯз 10 сомонию 21 дирам ва 1 евро 10 сомонию 69 дирам мебошад. қурби пули хориҷӣ дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад. ин буд сархати чанд хабари ин соат. 4 соат баъд ахбори озодӣ тақдим мешавад. то баъд.